салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯз як танҳо квартира мебошад. Дӯстони азиз, эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед. Дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо бораи мо хеле муҳим. Ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. Бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай. Дӯстони азиз, зиндаву саломат бошем. Ба дастгирии некатон миннатдор ҳастем. Рафтем навора тамошо мекунем. Инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, шоссе микрорайон. Духонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 42 метр квадрат мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи хеле арзон 150 000 сомонӣ. Бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаша тах карда дар дастон метиҳанд. Дӯстони азиз, ва хона айни ҳолу коробка мебошад. خریدار اینک باشد رقمش را نداره اکرام میمونیم. زنگ زده از صاحب خانه میتونه که معلومات بیشتر رو دسترس نمایید و از نام کانال گپ زنیم و شما انشالله که ارزان میکنن. дар муҳоҷират аз дарди миёну пову даст хунукзадагӣ, простатит, сус будани мардонагӣ, асаб ва рехтани мӯйсар ранҷ мекашед? Пас барои сифати хубро ба даст овардан танҳо ба ин рақамҳо тамос гиред ва шумо метавонед дастрас кунед дар куҷое ки инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, 8 микрорайон. як хонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад. 42 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 153 000 сомонӣ. бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаша тах карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳоло коробка мебошад. доми 6 этажа мешавад. дӯстони азиз, дар наздикиш мактабам ҳаст. дӯстони азиз, маълумоти бештарро метавонед ки рақамҳо дар рӯи экрананд, занг зада дастрас намоед ва аз номи каналам гап занед. ба шумо иншоалло ки арзон мекунанд. зиндаву саломат бошед дӯстони азиз. ба дастгирии некатон ба лайкҳои фасонатон миннатдор ҳастем. рафтем навора тамошо мекунем. инак дӯстони азиз, квартираи советский фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, 12 микрорайон. як хонага квартира дар 9 этаж қарор дорад. 35 метр квадрат мебошад. дӯстони азиз, фурӯхта мешавад бо нархи 171 000 сомонӣ. бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. дом лифтам дорад. лифташ 100% кор мекунад. хона ремонти беҳтарин дорад. фақат дар омада зиндагӣ мекунед. чӣ гуна ки дар сурат мебинед, дом дар ҷои беҳтарин қарор дорад. маълумоти бештарро метавонед ки аз соҳиби хона дастрас намоед ва аз номи каналам гап занед. ба шумо иншоалло ки арзон мекунанд. раҳмати калон ба дастгирии некатон. заҳмат набошад дӯстони азиз, навора падилитса мекарден. миннатдори сахт мешидем дӯстони азиз. инак дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, райони Сино. се хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 85 метр квадрат мебошад. нархаш бо маслиҳат аст. дӯстони азиз, занг зада аз соҳиби хона метавонед ки нархша бифаҳмед ва об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. ремонти хона ремонти нави замонавӣ мебошад. чӣ гуна ки мебинед дар сурат, хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад ва срочна фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, рақамош дар рӯи экрананд. аз номи каналам гап занед. ба шумо иншоалло ки арзон мекунанд. дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед. худованд нигаҳбони ҳар як кадоми мо ва шумо бошад. дӯстони азиз, раҳмати калон миннатдор ҳастам. иншоалло ки бо наздикӣ бо навори хубам мешавад. дар муҳоҷират аз дарди миёну пову даст хунукзадагӣ, простатит, сус будани мардонагӣ, асаб ва рехтани мӯйсар ранҷ мекашед? Пас барои сифати хубро ба даст овардан танҳо ба ин рақамҳо тамос гиред ва шумо метавонед дастрас кунед дар куҷое ки набошед. салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯз квартира ва хонаҳои заминӣ ва хонаи иҷора мебошад. дӯстони азиз, эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо бораи мо хеле муҳим. ва шахсоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи WhatsApp равон кунед. бо маълумоти пурра реклама мекунем, рекламаш бесумай. ва заҳмат набошад дӯстони азиз, навора падилитса мекарден. миннатдори сахт мешидем. зинда бошед дӯстони азиз. рафтем навора тамошо кунем. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, назди мактаби нав ва дар наздаш садикам мебошад, магазинам. Ду хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад.
40 метр квадрат мебошад. фурохта мешавад бо нархи 170,000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш саатфоиз мебошад. дӯстони азиз, ремонти хона ремонти замонавӣ дорад, фақат даромада зиндагӣ мекунед. дӯстони азиз, харидор аниқ бошад, рақамоша дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло ки арзон мекунанд. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар Табриз назди роҳи Калон. як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 43 метр квадрат мебошад. духонагашам кнем мешавад. фурӯхта мешавад бо нархи 160,000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаша саатфоиз карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳол коробка мебошад. чӣ гуна ки дар сурат мебинед, айни ҳол сохтмонаш рафтааст. дар 5 этаж мебошад сохтмон. дом 6 этажа мешавад. маълумоти бештарро метавонед ки дар рақамошон дар рӯи экран мебинед. занг зада аз худи соҳиби хона дастрас намоед. аз номи канали мо гап занед, ба шумо иншоалло ки арзон мекунанд. зиндаву саломат бошед. миннатдор ҳастем ба дастгирии некатон. инак дӯстони азиз, квартираи советскии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, Фирдавсӣ, Борбад 58. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат мебошад. дӯстони азиз, фурӯхта мешавад бо нархи 258,000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш саатфоиз мебошад. ремонти хона ремонти фасон мебошад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад, рақамошона дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона метавонед ки маълумоти зиёдро дастрас намоед. ва аз номи каналам гап занед, ба шумо иншоалло ки арзон мекунанд. зиндаву саломат бошед. худованд нигаҳбони ҳар як кадоми шумо бошад. миннатдор ҳастам ба дастгирии некатон. инак дӯстони азиз, хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Фирдавсӣ, кӯчаи Офтобрӯя. хонаи 140, 6 сотиқ замин, 3 дар хона. фурӯхта мешавад бо нархи 140,000 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш саатфоиз мебошад. хона ремонти фасонам дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. срочна хона фурӯхта мешавад. чӣ хеле ки дар сурат мебинед, ҳамин намуд ремонт дорад. дӯстони азиз, гирди ваноҳашам маҳкам мебошад. маълумоти бештарро метавонед ки аз соҳиби худаш дастрас намоед. рақамош дар рӯи экран мешаванд. ва аз номи канал метавонед ки гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. зиндаву саломат бошед. худованд нигаҳбони ҳар як кадоми мо шумо бошад. паноҳтон ба худо. дӯстони азиз, зинда бошед ба дастгирии некатон. иншоалло ки боз ҳам аз ҷои гуфтагии худтон ҳаракат мекунем, ба шумо пешкаш хонаҳои арзон кунем. метавонед ки хоҳишотона дар комментария бинависед ки айгиҷо хона дар кора, ҳамунҷо мо иншоалло ки мекобем, пайдо ки кардем ба шумо пешкаш мекунем.